Салому алейкум, бародаро, хушомтон ба канали ман. Марҳамат, якти лайк занитон, подписатсия фаромӯш накунтон. Аз шумо ҳеҷ чӣ намерад, бародаро. Ҳамин акомада 3,5 гектар боғ шамудааст, боғи фурӯшӣ. Ҳамин 3,5 гектар 1 гектарши мефурӯхтиянд. Ана 1 гектаранда ҳисоби 10 қатор зардол бидад. Ҳар қаторашанда 15 бехи дарахти 20 сола, 25 сола дарахтҳо. Масъалаи документа шахсӣ, бародаро. Обаш Саматёк Нароб, адрес Канибодом, Исфарова наздики Исфаранда, Зархок ба наздик. Ана бо адреса ки тошна кардан хоҳад ҳамин номери экрананда будиги одам менавистон, адрестон тошна мегӯянд. Нархаш, бародаро, 180 000 сомон бо савдо мешавад. Албатта документа шахсӣ ҳамун 1 гектарша ҷудо карда шумо албатта ҷудо карда метиҳанд. Гуфти худашон ҳамин 1 гектарша ҷудо карда метиҳанд. Албатта документ шифтан. Масъалаи обаш Нароб сари об дарахтҳо ягон хел касал васал не, ҳамаш хушрӯ. Ман ҳамин боғ, бародаро. бо саволотон бошад ҳамин ватсап навистон, албатта шумо ба ҷавоб метиҳанд. Сабаби фурӯхтанашон худашон ҳисоби худашон нестиян нигоҳубин кардан. Вай не якта одам қини каросимин, якта одам шамудааст нигоҳ мекардаги хай вазника за ҳисоби ҳамин фурӯхсиянд. Барои ҳамин ки харидор бошад телефон кунад акомба. ҳамин аком албатта ҷавоб метиҳанд. ҳама вақт связанда. хай сабаби яку зигом сиёмкаши қа нағз набудан худам рафтаги не сиёмкаш ман сиёмкаша пафтаги. Барои ҳамин иқа точни кара вайкараги не, мисол дарахтои мисол наздику вайкара нишон додаги не. хай мисол ки харидор бошад албатта худаш рафта дида, худаш таҳби дилаши вайкара мисол мегирад. Албатта замин ҷои нағзанда сари ранда ара 500 метр даринанда раҳошай адилни худшан раҳошай, бародаро. барои ҳамин якти лайка мезанем, подписатсия фаромӯш накунем. харидори аниқ бошон телефон кунтон. Албатта ягон хел саволотон бошад, ягон зӯ ташнин мекардаги бошдон, марҳамат. номери Россия ватсапашон ҳай навистон. барои дастгирии якҷаҳон ташаккур, миннатдор. як бор дига сортҳои зардолиягам Королевский, Мачалка, Бобоӣ. се хел бо гирдошан дига хел анору мисол чун моқуфа мухои дига хел сорта манами хел ваҳо ҳай. дига хел дарахтҳо ҳай. обши дарахт мисол да бехан 150 бех 140 бех 150 бех дарахтшай.